фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе боз шоҳиди як дастоварди шоёни варзишии фарзандони бароманди меҳан гардид. хурду калон, зану мард ва нафароне аз табақаҳои гуногун дирӯз аз нисфи рӯзӣ то шом дар назди фурудгоҳ интизорӣ мекашиданд то аз қаҳрамонҳои ҷаҳон истиқбол бикунанд. ҳамин тавр баъди интизориҳои зиёд қаҳрамонҳои мо, нафароне ки дар чемпионати ҷаҳони санъати муҳорибаи омехта ки дар кишвари Сербия баргузор шуда буд, бо 12 медал, 4 нишони заррин, 2 нуқра ва 6 биринҷӣ ба ватан баргаштанд. мусобиқаи мо дар ҷумҳурии Сербия дар шаҳри Белград баргузор гардид ки дар онҷо зиёда аз 60-65 давлат буданд ва мо дар онҷо бо дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон, Таҷмав ва ҳама варзишгарон хеле хуб иштирок кардем ва ҷойҳои намоёнро ва гирифтем. сипосгузории худро ба федератсияи Таҷмав мерасонам ки чунин моро дастгирӣ мекунанд. бо се рақибам муҳориба намуда бар ҳар сеаш ғолиб омада ва рақиби чорумам аз Қазоқистон буд ва ӯ шикаст хӯрдам. мусобиқа дар сатҳи олӣ будӣ барои мо як дарс хеле хуб мешавад. дар мусобиқаҳои дигар парчамро баланд мебардорем. барои ин мусобиқа мо хеле меҳнат кардем, хеле тайёрӣ зиёд дидем ва дар он ҷо хеле ҳаракат кардем ки дар сатҳи баланд иштирок кунем ва ҳаракат кардем ки садои суруди миллии ватанмон дар сарзамини бегона садо тиёд. дастаи Тоҷикистон, мунтахаби Тоҷикистон хеле зиёд меҳнат карданд, тайёрӣ хуб диданд ва дар он ҷо результати хуб нишон доданд. насиб боз дар ҳамин соҳа ҳаракат мекунем, дар болои хатоё кор мекунем ва боз ҳаракат мекунем ки парчами Тоҷикистон боз дар қуллаҳои баланди дигар бардорем. таърихсозтарин нафари мусобиқаи мазкур ин гурдофариде бо номи Маниҷа Самадова шуд, ки бори аввал дар таърихи санъати муҳорибаи омехтаи кишвар нишони тилло ва унвони қаҳрамонии ҷаҳонро миёни бонувон ба даст овард. дар ҳайати дастави миёни ҷавонони яккачини Тоҷикистон бо ба даст овардани 7 нишон баъд аз Қазоқистон зинаи дуюмро ба даст овард. миёни наврасон бошад мунтахаби мо 5 медал, 1 тилло, 1 нуқра ва 3 биринҷӣ ба даст оварду баъди Баҳрайну Қазоқистон қарор гирифт. ҳамчунин бояд қайд намуд ки федератсияи санъати муҳорибаи омехтаи кишвар дар маросими ҷамъбастии федератсияи байналмилалӣ дар 4 номинатсия баранда гардид ки ҷои ифтихори тоҷику тоҷикистонӣ мебошад.